салом алайкум бародаро, ба диққати шумо як комнатакаи фурӯшӣ дар 6 ошёнаи пишти зубуной якум этажда. Инем даре ки мебинед дари галавне бародаро, дараш часпондагӣ нест. Ина дуромадем калидорушда, калидоруш беҳад калони бад буде. Инем ҷои аробада ҳоҷатхона мешава, кухниш отдельно, баняву ҳоҷатхона отдельно як ҷоя. И даре ки мебинед, и дари дасти чапи наметурем, и залшай 37 квадрат буде, да калон комнатака мешава. И залшай хай хулоси гап коробкай. Ина тамошо кардан бигирин. Ҳамин лайка фаромӯш накунед бародаро, ба канали мо подписатсия кунед. Ай видеоҳо, ай хонаҳои нави шаҳри Боғтар, Сарбанд ва дигар ҷо бохабар бошед. Хушро тамошо кунед. Хона ягон камбудӣ надорад, акимитош 100%. Хона ҷои создай, якум этажай. Не калидорша бичанха калона. Не ароба мебинед, ароба падаргай. Ина медуруем дигари комнаташда. Як комнатагай бигем мешавам, як комнатагаю хай переделкаш кардан мешава ки да комнатагаш кини барои калидоруш калони бад буде. Ина трезаи пиштиам дома. Айнем доме ки мебинем пушташ раи трассаи Ҳоҷи Шарифу тарафи бозорай. бародаро хуб нигаҳ кунед. Калидоршо бичанха калона чин як хонаи дигай. Ине баняву ҳоҷатхонаш як ҷоя кардагиян, и торикай наметава. Нархш боша 190 000 сомон бо савдо мешава. Хайр, зинда бошед.